салом дӯстон, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтаракон авори имрӯза аст анами намудзончико дар бозори Корон 11 дар рӯза кати медроен рост миен тарафи дасти рост зончикои занона, мардона, кӯдакона, духтарчагӣ, писарчагӣ ҳама намудиш аст. Ҷида диден замбурака, барбиё, человек-паук, однотоновый, хулас ҳама намудиш аст. Доставкани духтарако доранд. Бо конкретни харидорода сурат мепартоянд. Доставка дохили шаҳр бесплатна. ассалому алайкум бонувони зебову бисёр ҳамгиромӣ. рӯзи ҳар яки шумо ба хайру шодӣ бошаду ва рӯзгоратон пур аз неъмат. бонувони азизу меҳрубон, ҳар яки мо аз сифати аълои косметикаи кореягӣ шиносу бохабар шудем ва имрӯз яке аз ширкати Atomy косметикаи Корея дари худро барои мо занҳои хонашин боз намуд. бонувони азиз, шуморо ба компания Atomy ки худ кору фаъолият карда соҳиби маошҳои хуб гашта ба кор даъват мекунам. дар ширкати мо зиёда аз 4-5 ҳазор занҳои тоҷику узбек аъзо шуда кору фаъолият доранд, аз он ҷумла мардҳоям. бонувони азиз, бетараф набошед, қадами аввалинҳо аввалин аст. компания Atomy кору фаъолияти худро аз 2009 сол сар кард ва бо маҳсулотҳои бо сифати аълои худ машҳур гашт. ширкати